ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бор яхшы омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 13 мошини фурӯшӣ дорем. Мисли ҳар вақта аз шаҳри ноҳияи кишвар мошинои беҳтарин бо нархҳои дастрас навора бародар то охира тамошо кун. Дастгирии моро фаромӯш накун ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар канали мо ба реклама гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунем. Зинда ва сарбаланд бошем бародаро. фикротон ҳатман дар комментария нависен. гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 152 сомони тоҷикӣ. навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. Якам мошини фурӯшӣ муассисаи Volkswagen Bora соли барориш 2001 сол дар кузофи седан. Ранг боша серебристи, мотор DV0, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Норак қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 164000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай бо арзон мешавад дар пеши мошин. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ муассисаи Opel Omega соли барориш 2003 сол дар кузофи седан. ранг боша сабз, объем мотор боша DVD, сӯзишворӣ боша гази бензинай, гази ёра 4, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, салонаш гуфтаи камтар кор дора, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи восеъ қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 85000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, нархи охиршай дига арзон намешавад. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. сеюм мошини фурӯшӣ муассисаи Opel Vectra A соли барориш 1991 дар кузофи седан. ранг боша сурх, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. мошин як даст гаштаги ай вагон гирифтаганша срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷанд бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтесай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 98000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай бо арзон мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали мошин савдоро дастгирӣ кунед бародаро. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳри ноҳияи кишвар пешкаши шумо мекунем. чорум мошини фурӯшии муассисаи Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузофи универсал. ранг боша серебристи, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, камбудӣ нестай гуфта фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи ёвон қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 216000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мекунемша. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии асаи Opel Astra F соли барориш 1996 дар кузофи хетчбек. ранг боша сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай мега, задагӣ пусидагӣ надора соҳибаш. ҳуҷҷатҳош тамом шудагиа, 4 баллони нав дора, мотор 100% срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 177000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтае бо арзон шам мекунем. барои маълумоти бештара бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи бародар дарёфт кунед. Daewoo Leganzi соли барориш 1998 дар кузофи седан. объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 4 баллони 80% дора, мотор зверай, камбудӣ нест, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи мастшоҳ қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 10000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 65000 рубл. харидори аниқ боша гуфтесай савдо мешавад бо. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастад Opel Astra F соли барориш 1997 дар кузуфи универсал ранг боша сиёҳ мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензинай коробкаш механика мошин нахадуя гуфта газу бензин ҳардаш 100% кор мекунад ҳуҷҷатош тамом шуда 4 баллони 90% дора акклиматорш 100% навай срочно фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 27 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 177 000 рубл харидор аниқ боша марҳамат занг занен барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо нархи беҳтаринш кадай марҳамат занг занен мошинаи даст натен. ҳаштум мошини фурӯшӣ маҳастаи Opel Astra G соли барориш 2002 сол дар кузуфи хетчбек абиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холияй коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мотор 1.6 простоя инжектор ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига ҳастай задагӣ пусидагӣ надорад фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтесай 57 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 374 000 рубл харидори аниқ боша гуфтае савдо мешавад арзон мекунем дар пеши мошин барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ муассисаи Hyundai Starex соли барориши 2001 сол дар кузуфи минивен абиё мотор бошад 2.0 ранг бошад сафед сӯзишворӣ бошад дизел коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 12 моҳи дига гуфтаи техосмотор дора акклиматорш навкадагем срочно фурӯхта мешавад камбудӣ нестай айни ҳол мошин дар ноҳияи кони бодом қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 26 200 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 172 000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад алишам мешавад вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшӣ муассисаи BMW 5 Series S соли барориш 1998 дар кузуфи седан ранг боша серебристи абиё мотор боша 2.5 сӯзишворӣ боша газу бензинай коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад камбудӣ нестай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 39 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 256 000 рубл харидори аниқ боша гуфта бо муомила дора арзон мекунемша барои маълумоти пурра ва аниқа бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 11 Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1993 дар кузуфи седан ранг боша серебристи абиё мотор боша 2.3 сӯзишворӣ боша бензини холияй коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад камбудӣ нестай мотори сечка задагия срочно фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 229 000 рубл харидори аниқ боша гуфтае савдо мешавад дар пеши мошин барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ муассисаи Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994 дар кузуфи седан ранг боша серебристи мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газу бензинай коробкаш механика мошин гуфтаи нахаду гази евро 4 задагия як камбудӣ дора ки гуфтаи лакш сӯхтагия тамом дига ягон дард надора срочно фурӯхта мешавад айни ҳол мошини мо дар ноҳияи Истаравшан қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтесай 28 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 183 000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи бо арзонам мекунемша барои маълумоти бародаро иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшӣ муассисаи Mercedes-Benz V124 соли барориш 1991 дар кузуфи седан абиё мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша газу бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 15 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 98 000 рубл харидори конкретам боша гуфтае бо арзонам мекунемша барои маълумоти иловагира бародаро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки навора то кира тамошо кардем зинда ва сарбаланд бошен бародаро дастгирии моро фаромӯш накунед мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошед худтона эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад хайр.